Ассалому алайкум бародаро. Ина як клеткачаи нав сохтем барои ду харгӯшча. Ду ҷои харгӯш дора. Поён боло ду этажа. Инҷа овуш. Системаи овуш. Инҷа маладниякорам ҷудо кардем. Калифорнийский сетта маладнияк. Я нара ду мода. Якташ камтар майда хел омадаги. Ягон харидор боша марҳамат. Маладниякҳои 57 рӯза. Клетка ду этаж. Якумш доз ягон нарам иншоалло мемонем. Болош тунука. Тунукаи болош. Али шарека. Оз пушша нишон метиҳем. Пуш ина бародаро. Так тунукай. ҷои дидану мезиданшон уклон кардагиай меояд. ина ихелӣ кардем бо ира барои пишако кардем ки ягон пишак мишак ё ки муш надуроя мақсад маладниякора накаша почоошона. хеле клетка бародаро метавонед шумоям бисозем. Хеле камтар хай майдачаакаю барои харгӯшҳои мезоидаги камтар майда неки барои маладнияк ё ки харгӯшҳои нар мешавад. боқӣ худоҳофиз. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.